600,000 рубли руси ҷамъ шидагӣ ба пули хеш таборо роӣ кардан ба ёру рафиқое ки ҳамин навори мо ҳамаро бедор кард. аҳли оила, хеш табор, мардами ҳисор, мардами тоҷик, мардами ғариб, бародарони хайрхоҳра ҳамаро бедор кард. ҷамъоҷам 600,000 рубл дар катта ҷамъ шид. Як бор дига суол мекунем аз падари азиз. мо миннатдорам ҳаматон парвардигор. фарзандаи шумо як тури мӯи сарашон дарда набинад парвардигор. иншоалло ки шодмонҷона мо вақт гирифтем. Янака ту хирсанд шида ки бародаро дар бари ту будиян дастгирит кардиян. ана ки имрӯз рӯзи саиди ҷумаи ҳама каса мо дар ҳаққи ту дуо мекунем худованд шифот бита, баъд ту дар ҳаққи мо дуо мекунӣ. Майлаш гирья накӯ, мо барои хирсандӣ ту омадем. айзин пас ту фақат хирсандӣ кӯ. янака ту хирсанд шида ки бародаро дар бари ту будиян дастгирит кардиян. ана ки имрӯз рӯзи саиди ҷумаи ҳама каса мо дар ҳаққи ту дуо мекунем худованд шифот бита, баъд ту дар ҳаққи мо дуо мекунӣ. Майлаш гирья накӯ, мо барои хирсандӣ ту омадем. айзин пас ту фақат хирсандӣ кӯ. салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии Somnayi Rahim Production. дӯстони азиз, 1 минут вақттонро мегирем. як хабари хуш ба ҳар яке шумо дорам. дӯстони азиз, касе ай номи канали Rahim Production ба бародари ҳамроҳи мо ака Абдурраҳим муроҷиат кунад, беҳтарин кор мешавад. ин бародаре ки имрӯз ҳамроҳи мо мебинем барои границаи Қазоқистон гузарондани бародарони тоҷик, узбек хизмати бениҳоят хуб мекунад. бо сатҳи олӣ мебара, бо соқ саломат гардонда меёра бе ягон проблема. бо муҳим ие ки депортам проверка мекунанд, депорт ҳастен нестен, ҳама қонуну қоидааш қатӣ. бо яови дига дар раф падаркатон метавонед. бо мебинем ака Абдурраҳимҷон чӣ дархоста дорад, чӣ гуфтанӣ дорад барои шумо? салому алайкум ба дӯстони тоҷику узбек, ба дӯстони ғариб. мо дар хизмати шумо барои гузарондан аз граница сарҳад, яъне аз тарафи Саратов ба Қазоқистон, мо дар хизмати шумо соқ саломат бурда боз гардонда меёрем. салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии Somnayi Rahim Production. дӯстони азиз, умедвор ҳастем ҳар як шумо тансияту хонаобод ҳастен. имрӯз рӯзи саиди ҷумаи як бор дига ҳама каса дар ҳаққи Шодмонҷон дуо мекунем ки худованд ба пои худаш, равони худаш ба Кӯлистон роиш кунаву бихеза соқ саломат дар назди яъне падару модари хушии хирсандии падару модар бинад. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо ҳазор раҳмат миннатдорам ки тӯли як рӯзда аллакай пуле ки барои мо ҳозира шуда басай қаноатбахшай ҷамъ шид. дӯстони азиз, 600,000 рубли дар картаи ҳами бародари азиз, дар падари меҳрабон ҷамъ шид. дӯстони азиз, аз ҳамин рӯз, аз ҳамин дақиқа зубор маҳкам, дигар пул напартоен. картаро маҳкам мекунем, дигар пул напартоен. рӯзи сешанбе мо Шодмонҷона ба Ленса мебарем. духтуро чизе биган, агар биган ки 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 мешава, ҳамин пули мо қаноатбахш бошад, дигар зубор ҳуй намекунем, ягон чи намегӯем. не ки агар мабодо биган ки не мисол 1 миллион дар кора, 800,000 дар кора. дӯстони азиз, любой тайд ки боварӣ надорем, ба Ленсара гап мезанем, бирен духтуроро хитон бинен. ҳозира шуда тамом зубор маҳкам, ягон пул, ягон чи дар кор нест. дар картаи акаи азизи ма 600,000 рубли руси ҷамъ шидагӣ ба пули хеш таборо роӣ кардан ба ёру рафиқое ки ҳамин навори мо ҳамаро бедор кард. аҳли оила, хеш табор, мардами ҳисор, мардами тоҷик, мардами ғариб, бародарони хайрхоҳра ҳамаро бедор кард. ҷамъоҷам 600,000 рубл дар катта ҷамъ шид. як бор дига суол мекунем аз падари азиз, оиди бародари азиз, оиди зангоҳ, оиди бародароне ки ба зиёрати Шодмонҷон омаданд. як бор дига салому алайкум. ва алайкум салом. аввалан ба номи худованд бахшанда меҳрубон акаҷон, ман миннатдори худро ба шумо аввалан ки мақсад ба ҷони мо расидед, мардума нишон дода ки ин Шодмонҷони мо ҳамихе авҳол дорад. ва инчунин дуюм ба ҳамаи ҳамон нафароне ки ба мо ёрдам кардан, парвардигор хайрошона қабул кунад, беиқбол накунад. ва ман чӣ гуфтаниам, рости гап ман боварӣ надоштам, яки действительно дар ҳақиқат ҳастанд одамое ки бандаи худованданд ҳақиқатан акаҷон. ман миннатдорам ҳаматон парвардигор. фарзандаи шумо як тури мӯи сарашон дарда набинад парвардигор. иншоалло ки Шодмонҷона мо вақт гирифтем, ина бо пул роӣ кардем, насиб бошад. ина аяҷонаш мебиёд, бо Шодмонҷон аяҷонаш мебиёд. я раҳмат гӯ бачаҷон, я раҳмат. Шодмонҷон ана сини камера. дӯстони азиз, эна даст пеши аяҷонаш мебиёд иншоалло. ма дар навори якум гуфтам ки Шодмонҷон гирья накӯ, бачаҳо дастгирит мекунанд. ака ту бовар кардӣ ки ҳамаи бародарони ғариб дар фикри ту ҳастанд? бовар кардӣ? гирья накӯ, гирья накӯ. ай парагиё акаҷон, ай пештаракчион ка. гирья накӯ. ту хирсанд шида ки бародаро дар бари ту будиян дастгирит кардиян. ана ки имрӯз рӯзи саиди ҷумаи ҳама каса мо дар ҳаққи ту дуо мекунем худованд шифот бита, баъд ту дар ҳаққи мо дуо мекунӣ. Майлаш гирья накӯ, мо барои хирсандӣ ту омадем. айзин пас ту фақат хирсандӣ кӯ. Шодмонҷон ту фақат хирсандӣ кӯ. чи гирья накӯ, гирья накӯ. иншоалло ки дар номи худованд мурем. гирья накӯ. чи Шодмонҷон хайбисто.
бачаҷон, ором шав, ором шав. Чи меем баромшад. халос меши иншоалло бачаҷон. мо насиб бошад дар рӯзи сешанбе 16 мешавад мо дар трансплантологи Москва ба номи ба номи академи ба номи Шукова ба фикрам акаҷон вақт гирифтем. Иншоалло рӯзи сешанбе мебарем. ина рости гап мо ҳози ҷигара лечение мекунем акаҷон. Ани судурги бадтар мешавад. Судурги лечение мекунем, ҷигара отторжение метиҳад. ана бо болои сар хак иншоалло мебинем дальше чӣ гап мешавад. ҳозир мо намедонем чанд қа маблағ мерасад. Шодмонҷон ором шав бачаҷон, ором шав. ҳамин чиз ҳақиқат ҳаст охиён. 600,000 дар карта гузаштагӣ гузашт ҳамаш ака, фоидави. алҳамдулилло гузашт 100% акаҷон. Ман миннатдорам. худо ба даргоҳаш қабул кунад. дар мекунад акаҷон. ин бечора худаш дурӯғ намекунад. филаки бечора Шит дар Шодмонҷон, мекунад. шит тамом. дастҳо мекаша, почаҳо мекаша, не забон вақте ки сачо валтад берун мебурад, дигар дарун намедурояд ака. Мефаҳми вақте ки забон буромад дастҳо то мана вақте дурун кара сачоқа мети ҳозир рости гап ба иштиҳо мондагия ака ба худо қасам. ина авқот овардам як чакра ба ҷавре ҷиқидан шах шидеста уже судурги хай худтон фаҳмед. иншоалло мана тоқат мекунам бачаҷон. мақсад ки ман миннатдорам акаҷоно. ба худо баракаи оятон. худо фарзандатон тори нӯяш дарда набинад. худо ба даргоҳаш қабул кунад. омин. ва иншоалло ки хаб мебинам. ака Шодмонҷон, як чиза дарк карда ки бародарони мо дар ҳар пастию баландии ҳар як бародари мо дар қанат мо ростад. новобаста ки ин қадар нафаре ки моро дастгирӣ кардагиай, ай ғарибӣ, ай тоҷикистон, ай ҳамаи ҷо, чун дар зиндагӣ ҳар як бародари тоҷики мо, ҳар як бародари мусалмон як камбудӣ не як камбудӣ ҳаст. медонам садҳо камбудӣ ай, лек нигоҳ ки бо дар бари фарзанди ту рост шиданд. дар бари чунин бародарон рост мешаванд. ва як чиз дигар бародарони азиз ки карта дар мо мунасаби худаш буд, касе ки занг зад хай фаҳмид, донист, бо омадам бародаро ба хабаргирӣ омадам. алҳамдулилло акаҷон. ҳар рӯз мебиям барои Шодмонҷон ису ҳама мебиям монанди дидан и дигар чизае пешдидагиҳо мебиям. бечораам қизиқ мерам. ягон ташна мегӯяд ки мо боварӣ надоштем ки дар навор ҳамин хелаш шояд ки дурӯғ бигӯянд, яки не акаи хена шуда набаро ҳамая да ҳайрат монда ки ин тифлак ин қазово кашидагиай охи ака. шуд бачаҷон. ина бис судурги пӯсти хабидаги рости гап азоб дора охиёл ҳамин судурги ина сибазон метиҳанд, чизое ки вай метиҳанд дар ҷигар зарар мекунад. аввай мерем якҷоя мерем акаҷон рӯзи сешанбе ё облои насиб иншаалло ҳамиҷо да бошем. миннатдорем ҳама рӯзи сешанбе иншаалло худованд накушад зинда бошем, ҳамиҷо да бошем. бо то балинса бурданша ҳамаша сиёка мекунем ки духтуро чӣ гуфт чӣ хел кардан. фақат аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам сабаби навор кардани мо чия ки зубор маҳкам 600,000 рубл гузаштагиай. бародарони азиз, аз ҳама шумо хабардор шем. баъзе бародаро ҳамин чиза мехосиянд, мақсад ки фаҳмидан. барои ҳамо гуфтем ки ина бародарҷоно аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем. касоне ки бовар надорен, шаку шубҳа мекунен, адресҳои бародар аниқай, ҳама чиз аниқай, бен ай наздик бинен, бохабар шен. ҳамин хеласай бародар. любое время акаҷон 24 соат бедорам ака. рости гап адреса ина метро бахшиш, адрес метро Алтуфия, ана Лескова 9, ана подъезди 4, подъезди 4, 8 этаж, квартира 171. марҳамат акаҷон. ина биен дӯстони азиз, хутун ва чашмои хутун бинен. бод шунидан кай бод мегӯянд монанди дигар чиза. бародарони азиз, ҳозир як моменти нестае ки барои падар пул барои анам духтуро дар кора. ҳозир агар бигӯянд ки 1 миллион битенем ҷада ӯ бачаат соз мешавад, падар ҷонашо метавад 1 миллион айнем бия қатъи ҳама бародаро ҷамъ мекунем метавем. леки ман ҷош омад дуромадум гуфтум ҳамин чизе ки айман дар кор шуда ҳамин фарзандам кос нимоз дил чизи бо дар кор гирем. рости гап да акаҷон. ин ҷои чашмбандӣ нест. уже ман ҷигарум месӯзад барои ин шаву рӯз анемихелаи гудак судурги меқапад. як дамак ором места бисёр 2 саат хо мера. ҳозир ина бинам ки ҳичи нахӯрдестай ба худо. барои чӣ ки ҷиқидестай ака да. охи ин на ин ки аз судурги, на ин ки аз трансплантатсия. духтарони дар сар тог метиҳад, дар сар мис ҷамъ шудагиай бечора ака. иншаалло боварӣ комил дорам ки
همه چی از جانب الله میشود. دردم خداوند میته، شکرم الله مهربان میته. انشاءالله باور کامل دارم. فقط در آخر به نفرانی که دستگیری کردن یک میناداری بیان میکنین اکجان انشاءالله. باری دیگر اکجان راستی گپ خداوند پروردگار خیرشون در این روز جمعه قبول کنه. بگذار در این روز همه وقت چی آرزوی نهایت دارن به خنده و شادی بینن اکجان. روزی که ما داریم خدا در هفت پشتی دشمن ما نشانت یاد اکجان ما. مقصد چی که مالی ما عذاب میکشم یکی این دردش خودش خداوند میدونه اکجان. گودک شد من ندارم همه شما اکجان. پروردگار همه وقت نگهبان شما باشه خداوند. همه وقت یارتون باشه، یاری فرزندانتون باشه. هزار رحمت دوستان عزیز. خداوند نگهبان ما شما. انشالله روز سه‌شنبه بلنسا بریم با نوار میکنیم به هر یک کدوم شما پیشنهاد میکنیم دوستان عزیز. خداوند نگهبان هر یک ما و شما. حاجی برای ما یکم چیز مبلغ در کار بود یافتیم دوستان عزیز. نفرایی که دستگیری کردن نتونستین میگن ما هم دستگیر کنیم. حاجی همه کسا بود در حقش دعا میکنیم بهترین کار میشود در این روز سعید جمعه. خداوند نگهبان هر یک ما و شما دوستان عزیز. خیر تا برنامه‌های آینده دستگیر فراموش نکنید.